Як қисса Шайх Саъдӣ меорад, мегӯяд: зи аҳди падар ёд дорам ҳаме, зи аҳди падар ёд дорам ҳаме, ки борони раҳмат бар ӯ ҳардаме. Дар овони тифлим лавҳу дафтар харид, зи баҳрам яке хотами зар харид. Шайх Саъдӣ мегӯяд: худо ака падар ма раҳмату мағфират куна, даст ма гирифт, мегаву бурдакум мақсад бозор, китобам харид, лавозимоти мисол таълимиро гирифт, ҳатто як лавҳам барои қуръонхоним гирифт. Оли додарои азиз, мо шумо аҷиб шидагием, ҳамин қадар ай қуръонхонӣ дур шидагием. Намедонам барои чӣ, чӣ сабабе ки шумо қуръон намехонед. Як нафар мега назди ҳазрати Анас ривоят мекунад, мега як каса пайғамбар гуфт: ҳал тазавваҷта, зан гирифтӣ? Гуфт: валлоҳи ла, гуфт, ма инди мо атазавваҷу би. Ҳазрат, қасам ба бузургии Худо, зан надорам, яки ягон моле надорам зан бигирам. Бародар аз пайғамбар чиз гуфт? Гуфт: алайса лака қул ҳува аллоҳу аҳад. Гуфт: сураи қул ҳува аллоҳу аҳада медонӣ? Гуфт: бале. Гуфт: сулусул қуръон, ин сеяки қуръонай. Гуфт: алайса лака иза ҷаа насруллоҳи валфатҳ, сураи изоҷоро медонӣ? Гуфт: медонам. Гуфт: рубъ қуръон, ин чоряки қуръонай. Ҳамчунон гуфт: сураи кофируна медонӣ? Гуфт: медонам. Гуфт: рубъи қуръонай, чоряки қуръонай. Гуфт: сураи изо зулзилата медонӣ? Гуфт: медонам. Гуфт: ин аз чоряк ҳиссаи қуръонай. Баъд ҳазрат охир гуфт: тазавваҷ, тазавваҷ, зан бигӣ, зан бигӣ. Мақсад зиёд ку сураи қуръона, зиёд ку тиловати қуръона. Яъне аз мол, аз зану ай фарзанд да гуфт тиловати қуръон муҳимтарай. Барои ми бародари азиз, ин қуръон хондан ё қуръона таълим гирифтан ин ягон зиёну зарар ба ҳамин ҷомеаи мо, ба ягон сиёсати мо надорад. Ҳай қуръона хондӣ, дар ҳаққи ҷону дуо мекунӣ, баракати қуръона ки алҳамдулиллоҳ ин мулка бин тенҷӣ шави, омонӣ шави, ахлоқи хуб шави, ҳама ё ҳам аз туфайли қуръонам аст, бародари азиз. Барои ҳамин Шайх Саъдӣ гуфт: ҳамира харид додакуму як ангуштарӣ қимат ман харид. Бадар кард ногоҳ яке муштарӣ, ба хурмое аз дастам ангуштарӣ. Як одами ҳушёр будааст, дидааст дар дасти шайх ҳамин як ангуштарӣ қиматай, як дона ки хирморо овард додашу гуфт: бачам, бигира мара ангуштариро. Мегӯяд: ангуштариро ай дастам гирифт, чун нашносад ангуштари тифли хурд, чун нашносад ангуштари тифли хурд, лабай ба ширинӣ аз вай тавонанду бурд. Ба Шайх Саъдӣ гуфт: вақте ки ман ки кӯдак, мақсад тифл, чӣ медона ангуштарӣ чи ай, чӣ миқдор арзиш дорад, ба як дона ширинӣ ангуштариро ин марда гирифт бир рафт. Лекин мақсади ҳазрат чи ай? Ту ҳам қадри умри худ нашнохтӣ. Бубин, ту ҳам қадри умри худ нашнохтӣ, ки дар айши ширин барандохтӣ. Мегӯяд шумо ҳам, мегӯяд ҳамин хел, шумо ҳам ранги ҳамун кӯдаке ки ангуштариро қадрша надонист, шумо ҳам ба қадри ҳамин умртон, ба қадри ҳамин вақтон нарасидем, нашинохтем.